Салому алайкум, ҳамватанони азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед, дар ҷое бошед, дар амони Аллоҳ бошед. Ҳамватанони азиз, худатонро эҳтиёт кунед. ғарибо, мусофиро, шумо бо барори кор, худо ёру мададгори шумо бошад. ростӣ боварии кас намеояд ки ду ҳунарманди нотакрор саҳнаи тоҷикро тарк карданд. Якчанд рӯз пештар Дамирбек Олимов, баъдан Аловиддин Абдуллозода дар ҳаққи ин ду бародар дуогӯ бошем. Аллоҳ хонаи охирашонро обод кунад. ростӣ ба фейсбук дар омадам, баъд бовар мекунам ки ҳаққонӣ бандагӣ карданд. ҳабиб сулаймонӣ инчунин ҳамдардӣ баён мекунад аз марги ногаҳонии ҳунарманд маъруф Аловиддин Абдуллозода. ҳама аҳли эҷод сахт андӯҳгин буда ба пайвандон сабри ҷамил хоҳонем. худованд хонаи охираташонро обод ва ҷояшонро ҷаннат гардонад. Омин. чароғи саҳнаи ҳаҷву ҳунар буди Аловиддин, фуруғи дидаи аҳли башар буди Аловиддин. зимарги нобаҳангомат ҳама гирёну ноланд. яке аз сад ҳунар соҳибҳунар буди Аловиддин. эҷоди ҳунари ӯ дар дилу дидаи мардум ҷовидона аст. ёдашон ба хайр бод.